قال يا قوم اتبعوا المرسلين. الحمدلله. бародари суол кардааст ки як инсон расулаллоҳро дар хоб бибинад, оё ҳаққан расулаллоҳро дидааст ё на? бале, ҳадисе ки саҳеҳ ривоят шудааст дар бухорӣ ба рақами 5729 ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: ман раани фил манами фақад раани фа инна шайтона ла ятамассалу фи сурати. касе ки маро дар хоб бибинад ё касе ки маро дар хоб дидааст, ба дурустӣ ки маро дидааст. пас ба дурустӣ ки шайтон ба сурати ман худашро карда наметонад. яъне шайтон ба ҳамаи намуд суратҳо худша чикор мекунад? Шакл мекунад, аммо ба сурати расулаллоҳ худша шакл карда наметонад, яъне сурати ҳақиқии расулаллоҳ. ва ило шайтон худша ба як сурат мекуна, меоя, мега ман расулаллоҳ ҳастам, ба як шакл меоя, мега ман расулаллоҳ ҳастам, инсонро чикор мекунад? фиреб медиҳад. ҳадис дар бухорӣ омадааст ва ҳамчунон дар дигар ҳадисҳо зикр мешавад ки аз ҳадисе ки рава рабиъа ибни аби абдурраҳман қола самиъту анас ибни малик. Анас ибни Молик расулаллоҳро васф мекунад ки на қадш дарози дароз буд, на пасти паст, ё ин ки на сафеди сафед буд, на сиёҳи сиёҳ. қаду қомади муътадил миёна дошт, мӯи сари сиёҳ, риши ғавси сиёҳ дошт, чанд дона ришаш чӣ буд? Чанд дона ришаш сафед буд ва ҳамчунон монанд ба Ҳасан буд. ба нуасааш бигем, нуаса мегем, монанд ба ҳамон Ҳасан буд. як мард назди Ибн Сирин омад, гуфт: эй шайх, ман расулаллоҳро дар хоб дидам. гуфт: васф бикун маро, сифли аллази раъайтаҳу, яъне васф бикун чизе ки ту дидаасти дар хобат. баъд расулаллоҳро васф кард. яъне касе ки мегӯяд ман расулаллоҳро дар хоб дидаастам, мо мегӯем ту васф бикун, ту чиро дидаастӣ? барои ин ки шайтон хеле гуфтем ба ҳамаи намуди сурат худша мекунад, аммо ба сурати ҳақиқии расулаллоҳ худша карда наметонад, шакл карда наметонад. барои ин мегӯям инсонро васф бикун, чӣ гуна ту расулаллоҳро дидӣ, ба чӣ шакл. бигӯям масалан ки як ҷавони ёш буд бериш, ё ин ки як ҷавони риши сафед дошт, бемӯҳ буд, ё ин ки бигӯяк ман қадш паста ё қадш дароз буд, мегӯем ту расулаллоҳ дидагӣ нестӣ. баъдан агар инсоне ки расулаллоҳро дар хоб мебинад, ба ягон корҳои хайр амраш мекунад. агарчи амраш накунад, ғолибан ба корҳои хайр ва аз корҳои бадӣ наҳиш мекунад. аммо бинад ки ба гуноҳ амраш мекунад, ба бидъат амраш мекунад, ин чӣ нест? ин расулаллоҳ нест, балки ин шайтон ҳаст. ва ҳамчунон мусалмон, яъне хуб нест ки мусалмон аз қафои ҳамин хоб ҳамин чизҳо бигардад, балки мусалмон мултазим ба дини Аллоҳ шавад, яъне чанг бизанад ба Қуръону суннат. агар ки расулаллоҳ дид, алҳамдулиллаҳ, надид, ҳеҷ гуноҳ намекунад. ё ин ки як инсон бигӯяд ки ман расулаллоҳ дидам, ҳамин хел шаклаш, яъне ин далолат мекунад ки имони ин пурра ҳаст, аз дигар инсонҳо пурра нест. Не, як инсон чӣ хеле ки гуфтем имонаш заифтар аст, як ҳаққан расулаллоҳро мебинад, яъне чӣ корш мекунад? Амрш мекунад ки дар ислом чанг биза, ба Қуръону суннат чанг биза, балки имонаш заиф аст, чикор мекунад? Дар корҳои хайр дар ислом чикор кунад, то ки ба қувват шавад. ва ило расулаллоҳро дидан ин далолат намекунад имони ту заиф аст ё имони ту пурра аст. والله أعلم.